Assalomu alaykum do'stoni aziz, xush omading ба канали мо. Ман саҳари рӯз кати шанбе бозор рафтам, харид кардам. Бинин чӣ хеле мебинед, фақат алаф хостам як пачкаи дига тухм гирам. Неки тухм беҳад қиммат. Баъд вай кардам. Ҳамин вайёро гирифтум, шуд гуфтум хай тухмаша бо шавҳарам ай магазин мебиёрам. Вай касал ҳама хонада хоб, шавҳарам касал, температура кати шаби дароз, сиёвуш сулфа, салмон сулфа гӯем. Барои ҳамин ба худам омадам, гуфтам як рав шанбе бозор чарх зада кабути пабути гирам, бо камтар вай кунам мастобаи бевай беравған. Чака гирифтум, чаки панҷакент. Чакҳои Файзи Расул не, чаки панҷакент хеле тиршак гирифтам ки то ки вай ишти кушода шавад. Ана мехел дӯстони азиз, маршруткаш дар дошум. Айуси то инҷо я пиёда омадаму, ака дастам да пакетай гуфтестам ки маршрутка кати равам. Ҳамин хел ҳаво безеб, ҳаво гирифтагӣ. Вай сарам дард кардеста ки ба дараҷаш. Барои маршруткаш ҷад мекунем. Дӯстони азиз, ман инҷода мастобаи гӯем алафӣ кардам. Бинен чиқадр ин дафъа алафша бисёр андохтам. Инҷода вай чеснок, шавелаша бисёртар кардам. Вай бинен шавелаш уже зард шудагӣ ҳастад. Дар нивай кардам. Ози гуфтам намакша чашм, чака об кардам монум, тамом. Мехоҳам сухарӣ кунам, агар успед кунам сухарӣ мекунам, то ки сухарӣ тихрам, барое ки ноно ҳам хел безеб шуда истодияд. Камтар шавела шиштам, мондагии чизоро инҷа наштиям. Мана чеснок, анами чеснок 50 дирам. Мана як шавел 2 сомон, 2 сомон гирифтам як шавеля. Наминаша кем уже як банчаи калонша андохтам даруни авқода. Ва 5 дона лимон 5 сомон гирифтум. Мани гашничоя низ 50 дирам. Ми гашнич наандохтамша, барое ки зард меша. Хай шавел тиршакай барои ҳамин андохтам. Мини гашничо як банчаш 50 дирам. Айн чеснокош, инош бо типа камтар калонтар 1 сомон. Инош майдатарош гӯем 50 дирам. Майдатарош нақстар ҳастае ки ба фикри ман свежи ҳастад, ё ки чӣ хел. Хай гирифтем, ҳамаша тоза карда дар контейнер мемонад. Ва ҳатман чака, ҳази чакаи об карда монам. Чакаш беҳад сӯйуқ будай. Ва шалғам гирифтум барои сиёвуша ваяш сулфаш. Саҳари ширфурӯша гуфт ки шалғама майда реза карда ҷӯшонену обша тиен. Иқаша салмон бидоште. Иқаша саҳариам хали вай кардам. Майда кардам, иқаша да вай андохтум. Чӣ мегӯямша? Иқаша да авқод андохтум, иқаи дигаша дар шир андохтам, где-то як пиёла баринаша кардам. Не асал андохтамша ки то ки сиёвуш хӯрад гуфта. Не хайрат, худо ба шукр ки хӯрдак сиёвуш. Бе инҷиқӣ. Салмон инҷа бедошта. Дӯстони азиз, хонаи мо бинен чӣ аҳволда. Ман озинав хонаҳои каме порядок кардам, ҳама ҷоя ҷобаҷо кардам. Ман ин шкафҳои порядок, хай ин шкафҳои кӯдакҳо қариб ки ҳар ҳафта порядокунӣ ҳаста. Ман инҷода ва ман ин шкафа низ полнисти дарунаша тоза кардам гӯем. Болҳошо полнисти порядок кардам, поёна низ. Ва салмони телефона гирам битаста. Кухния ҳатман имрӯз кабутиҳои овардагиҳои полнисти тоза кардам, шуштум, даруни контейнерро да гирифтум. Гӯем ҳамиқадр кор кардем ҳамин рӯз. Иқа бисёр видео накардестам бо ҳам. Гуфтум ки як рӯз пас ё ки 2 рӯз пас видео партоем хубтар ҳастае. Барои ҳамин дӯстони азиз кӯтоҳ видео шудагӣ ҳастае бо давомаш паго. Имрӯз ман чӣ кор кардам? Вай плитаи шавҳарам кушта будиян. Вай плитаи кушишагар ам фонарикош намемурдай. Ман гуфтам ки ин чота плита сӯхтай, гуфтам ин даргиронаю кор накардестай. Вай кому куштагӣ будай, не ки фонарикош даргирон будай. Янами хеле. Бо ҳамқадр зиқqa шудам ки плита вай. Бо ҳамин плита ҳам вайрон шуд. Гуфтам зиқ шуда шишта будам. Дӯстони азиз, рӯзи дигар бинен чӣ хел
офтобак биромад дина шаб хела борон зада буд, замина ҳамаш тарш дадан, саҳри хистем ҳавои тоза хишру треза эхла кушода монам. Трези детския низ кушода мондаги ҳастам. Ҷа либосе ҷо вай қоқшидаги ҳастанд, гуфтам ҳамаша вай кунам. Аввал саҳар кати ҳама ҷоя порядок кунам, тоза кунам, баъд ба ҳазор шида либосаи утюг кунам. Ана михал дӯстони азиз, ман равам ака тез корума тез буд кунам, барои он ки рӯзи выходной мо гӯем ба ҳазур будем, пага дига низ выходной аста, барои ба ҳазур хоб будем гӯем. Нилуфар недовольная. Дӯстони азиз, чихел берун офтобаки хушру вообще ҳаво хунук неста. Сиёҳуш оба тамом карди. Бас ака тез шую буро. Оба қоқ как 1 соат об боз мекунӣ, остинош ҳоли тарк. Лабота тоза кардӣ? Ман ҳозир гуфтам ки буро лабота тоза кар, намедонам чӣ кадаг вай. Молодец, исто. Чисто штай. Чисто штай мегӯд. Инҷоҳои пойл нести, ман чӣ хеле ки мебинен болои ин гладильни дастгаи тоза кардам ҳамаша, бо инҷо шавҳарам овардина кашол кардам он дел. Вай мани ай ҳама бисёр мани игрушкаҳои пойл нести ҷобаҷо кардам, контейнер, пакет ва ягон ҷо мерафт, фақат як ҳамон коробкаи май астку ҳамунҷа мехоҳам ягон там хеле контейнерча гирим ки то ки унҷода фақат легаҳай тамом. Лега и ҳамон посудаҳое ки нахостанд кӯдако партофтанд тамом. Дига чизо ҳамаш манам мерад контейнерда и вай чӣ мегӯям пакет. Ана михол дӯстони азиз, хонаҳои пилисоз карда биромадам, фақат либосҳои утюг карда мондан дар кор. Тамом. Дӯстони азиз, бинен чӣ хел мегӯӣ ки аллакай берун торик шудаги ҳастад, не ки ҳоли саат 5 берун ҳама хел ҳаво гирифтагӣ ки беҳад борон зада чи? Борон задиста ба фикрам. Беруна майда борон задиста, бинен чӣ хел ҳаво гирифтагӣ. Аҷоиб буд. Мо хонада бекор. Ҳавай хез куда вай хунук шуда. Куда картошка сирх кунам ва бинен вай дарахтҳо уже гул кардаги ҳастанд. Дарахтҳои бинен дӯстони азиз чӣ хел гул кардаги ҳастанд. фокусаш нест. Гул кардаги ҳастанд. Чӣ хел агар хунукӣ шавад ку беҳад безеб мешавад. Ваяш вообще гулош сафед шудай мана инаша. Не гулош сафед кардаги ҳастай. Ман михол дӯстони азиз хай хунукӣ нашавадам, хай майда борон занатад, яке хунукӣ нашавад. Ҳаво гирифтагӣ аҷоиб будам, хай осмон тоб торик. Мо хонада мо чӣ хеле ки гуфтем шистем, кӯдакҳои хобондум ҳамқа. Салмона ба зарби ҷумондан, фақат ҷумонда хобондем. Нилуфар ин балкон биромад тит накардам, кадомаша хоб нарафта, исраф омадак. Так пақ шарак парақ анам хеле карда гаштак рӯи хонада, не ки хоб нарафтак. Хел жализои гузаронам. Шамола бинан ин тарафда. Ин трези моя бинен мобайнаш вай дуромадай, чӣ мегӯянд ҳаwl, дарунаш ҳаwl дуромада. Бинен чӣ хел шамоли безеб берун. Жализои гузаронам, картошка гирам, кӯда картошкаи қоқақ кунам, барои он ки картошкаҳо безеб сабзи деста аниқтар шуд. Ана мехел. Дӯстони азиз, аҳвол инҷа Нилуфар вай прищипкаҳои бурдамон.
من همین روز همینجا پانسی خالی کرده پرده کرده لیکن ببینید تا بگونه چی احوال هسته من کودک علاقه کارتوشکا پخته دادم مشکل ماشین سیر کردم تلفن کتی گپ زدم برای همین سیامکا کرده نتونستم اینجا ای 5 تا لیمون میگم فقط دتاش مونده تمام اینجا فقط لیمون بریده میمونم که تا که شوهرم همه خیخرن یا که و چای کرده حتما سحر به ابیتی حتما стакан گویم مالینا چایو منجا مالینا هم و دور نماندم شب مالینا کتی چای کرده میتونم و لیمون حتما میخورن برای که اون که دو روزکی температура شب температура беҳади шаб вообще ларза карда омадан мегум шуна ки бо кор наброен шине не одаме ки гӯем постоянно кор кардаги намехоҳанд хонада шиштан ҳанами хеле дӯстони азиз барои ҳамин постоянно фақат об майлина чой лимончой тез додистим шуна ки то ки ҳама вирусошона шишта бар дирӯз низ рафта рӯзи шанбе дина аллакай харидам 5 та лимон бинен аллакай дита мондагӣ аст тамом мефаҳмидам як 10 та мегирифтим шуна ки то ки вай нехай худо ба шукр имрӯз анча нағз аста асоси он ки шаб температура накунан дина шаб температура кардагӣ будам барои ҳамин хотир имшаб бояд ки бо чой ҳар шаб чой тайёр карда мемонам шуна мебиёд мехӯранд як стакани калон пур баъд гӯем хоб анам хеле дӯстони азиз ҳамин кати влога ба охир расонем инҷа кӯдакҳои бинин хулиганӣ кардестанд яташа те нилуфар хайр дӯстони азиз дар паноҳи худо бошед ҳамеша худатонро эҳтиёт кунед чанд сар шид наксиёвуш апашай